расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним вазнин байни чемпион Алекс Перейра ва довталаб Ҷамал Хил рӯзи 14 апрел дар турнири UFC 300. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Мо бошад оғоз мекунем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. чемпиони нави UFC дар вазни ним сабук Илия Топурия оиди ҷангвари бебохти вазни худ Мавсар Евлоев фикрашро баён кард. муҳориба бо Мавсар барои ман муҳорибаи хуб аст ва ман бо ӯ ҷангидан мехостум. Аммо ин шахс дар UFC 8 муҳориба гузаронида 8 ғалаба бо қарори доваро дорад. 4 аз ин муҳорибаҳо бо қарори на ҳамаи доваро ба анҷом расидааст. ягон сабмишн ва ягон нокаут надорад. ӯ бояд ки ҳадиаққал ягон касро фавран шикаст диҳад. шояд ба ӯ ягон касро аз ҷои истиқоматаш медиҳанд. шояд ӯ бояд ки бо падари худ ҷангад ва ӯро фавран шикаст диҳад. умуман ӯ бояд ки ягон касро фавран шикаст диҳад. бале, рекорди ӯ хуб аст. ӯ ҷангвари бебохт аст. аммо ин шахс ягон касро фавран шикаст додагӣ нест, гуфтааст Топурия. ва дӯстон, Мавсар Евлоев бошад дар ин суханҳои Топурия ҷавоб дода навишт ки туро низ бо қарори доваро шикаст медиҳам. хотиррасон мекунем ки байни Мавсар ва Илия аллакай 2 сол мешавад ки муноқиша аст ва онҳо ҳатто бояд ки муҳориба мегузарониданд. лекин ҳамон вақт Мавсар осеб гирифта аз муҳориба даст кашида буд. акнун Мавсар панҷум рақами рейтинг аст. Топурия бошад чемпион. ана чемпиони пешинаи ин вазн Александр Волкановский бошад бо Илия Топурия реванш гузаронидан мехоҳад ва ӯ чунин суханҳо гуфт: эҳтироми ман ба Топурия, агар ӯ чунин зарбаи худро расонда тавонад, шумо меафтед. ӯ зарбаи дасти рости худро тоза ба ҳадаф расонда тавонист. фарқ надорад ки шумо киед. агар шумо чунин зарбаро ба манаҳи худ сар диҳед, пас бо эҳтимоли калон шумо меафтед. ман дар ин ҷо нишаста баҳона кофтанӣ нестам. ҳамаи чиз пеш аз муҳориба хуб буд. ман лагери тамринии хуб гузаронидум ва ман дар муҳориба худро хуб ҳис мекардам. ман тӯли чанд сол чемпион будам ва ман реванш мехоҳам. ин кор бояд ки баргузор гардад. ман доимо аъзои ин ташкилот будам. ман дар муддати кӯтоҳ ба муҳорибаҳо мебаромадам ва ман 3 маротиба бо Макс Холлоуэй муҳориба гузаронидагиам. гӯем ки ман чӣ коро кардагӣ набудам. ман чанд сол чемпион будам ва фикр мекунам ки реваншро сазоворам. дар реванш ҳамаи кор дигар гуна мешавад, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, дар ҳақиқат Волкановский арзандаи реванш аст. ӯ чемпиони беҳтарин буд ва арзанда аст ки ба ӯ реванш диҳанд. аммо савол дар он аст ки ҷисман ва рӯҳан худи Волкановский тайёр ҳаст ё не? чунки дар 4 моҳи охир ӯро 2 маротиба ба нокаути вазнин равон кардаанд. моҳи октябр Махачев, шаби гузашта бошад Топурия. барои ҳамин саволи аз ҳама калон ана ҳамин аст. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? ба волк ин реванш худи ҳозир дар кор ҳаст ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. шаби гузашта варзигари маъруфи тоҷик Муҳаммад Наимов ба Мексико рафта расид. оиди ин чиз худи варзигар дар саҳифаи иҷтимоии худ бо навор хабар дод. хотиррасон мекунем ки Муҳаммадро шаби 24 ба 25 феврал дар турнири UFC Fight Night муҳориба зидди Эрик Силва интизор аст. худи ҳозир бошад Наимов дар марҳилаи вазнкамкунӣ аст. баъд маросими вазнкашӣ, муҳорибаи рӯбарӯ ва шаби 24 ба 25 феврал худи муҳориба. ногуфта намонад ки барои Наимов ин сеюм муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад. ана барои рақиб бошад дуюм муҳориба. мо ба Муҳаммад вазнкамкунии осон ва ғалабаи дурахшон орзумандем. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.